дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. соли ҷорӣ дар тоҷикистон намоишгоҳи 12-уми байналмилалии китоби душанбе баргузор мегардад. дар шаҳри душанбе давоми чанд рӯзи охир норасоии гази моеъ эҳсос мешавад. хонандагони тоҷик дар олимпиадаи ҷаҳонӣ сазовори ҷойҳои ифтихорӣ шуданд. баргузории нишасти матбуотӣ. моҳи октябри соли равон дар мамлакат намоишгоҳи 12-уми байналмилалии китоби душанбе баргузор мегардад. имсол барои пуршукӯҳ ва дар сатҳи баланд баргузор намудани намоиши мазкур дар муқоиса ба соли қаблӣ маблағи зиёдтар ҷудо гардида, вазорат талош дорад ки шумораи иштирокдорон алалхусус аз давлатҳои хориҷиро зиёд намояд. қайд гардид ки тавассути корхонаи воҳиди давлатии таъминот ва савдои китоб бо мақсади мукаммал гардонидани фонди китобхонаҳо дар маҷмӯъ зиёда аз 14 000 нусха китобро ба тариқи ройгон ба китобхонаҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ дастрас гардонида шуд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар шаҳри душанбе давоми чанд рӯзи охир норасоии гази моеъ эҳсос мешавад. ҳанӯз оғози ҳафтаи гузашта 1 литр газ бо нархи 58 сомонӣ фурӯхта мешуд, аммо таи 2 рӯзи охир ёфтани он қариб ки имкон надорад ва ё бо нархи 7 сомонӣ фурӯхта мешавад. дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории душанбе вазъро бо гарон шудани гази моеъ дар ҷумҳурии Қазоқистон таъминкунандаи асосии гази Тоҷикистон рабт медиҳанд. қаблан вазорати энергетикии ҷумҳурии Қазоқистон дар бораи танзими нархҳои гази моеъ аз 1 июли соли ҷорӣ хабар дода буд. сокинони вилояти Суғд низ аз болоравии якбораи нархи гази моеъ хабар дода гуфтанд, ҳоло 1 литр газро 6 сомонию 20 дирам дарёфт мекунанд. ҳафтаи пеш бошад нархи газ дар шаҳри Хуҷанд 5 сомонию 40, 5 сомонию 50 дирам буд. хабар медиҳад Азия плюс. хонандагони тоҷик дар олимпиадаи ҷаҳонӣ аз фанни математика ИМО 2024 сазовори 2 медали биринҷӣ ва 3 ҷойи ифтихорӣ гардиданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. олимпиадаи мазкур дар шаҳри Бати шоҳигарии Британияи Кабир баргузор гардид. дар он довталабон аз 110 давлати дунё иштирок намуда ҷумҳурии Тоҷикистонро 6 нафар хонанда муаррифӣ кард. даврҳои интихобии олимпиадаи ҷаҳонии ИМО 2024 моҳи май баргузор гардид ки дар он зиёда аз 46 нафар хонанда аз муассисаҳои таҳсилоти умумии мамлакат иштирок намуданд. аз байни иштирокчиён 6 нафар хонанда барои иштирок дар даври ниҳоии олимпиада роҳхат гирифтанд. дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 15 сентябри соли 2011 ва ҷадвали мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент аз рӯи натиҷаҳои ҷанббаси нимсолаи якуми соли 2024 нишасти матбуотӣ баргузор гардид. дар нишасти матбуотӣ намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд сардори раёсати агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Ҷаҳонгир Салимзода, хабарнигорони нашрияҳои шаҳрию вилоятӣ, ширкати Садо ва Симо, инчунин дигар рӯзноманигорон, муовини якуми раиси шаҳр, мудирони шӯъбаю бахшҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, роҳбарони як қатор корхонаи муассисаҳо иштирок доштанд. роҳбарияти шаҳр ва масъулини марбута ба саволу дархост ва пешниҳодҳои хабарнигорон оид ба бунёди роҳи оҳани Самарқанд Панҷакент, танзими савдои сарироҳӣ ва зарурати бунёди бозори нав, рафти татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ, пардохти андозҳо, идомаи бунёди хатти канали Халифа Ҳасан, истифодаи босамари пойгоҳҳои обкашӣ, сари вақт бардоштани партовҳо, анҷом додани сохтмони нотамоми биноҳои истиқоматӣ, пешгирии фавти модару кӯдак, бунёди муассисаҳои таълимӣ ва дигар масъалаҳо бо далелу арқом ҷавобҳои қаноатбахш доданд. таъкид гардид ки масъалаҳои матраҳ намудаи хабарнигорон дар нишасти матбуотӣ аз ҷониби ниҳодҳои марбута мавриди омӯзиш ва ҳаллу фасл қарор дода мешавад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.
дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода гурӯҳи мутахассисони чиниро бо роҳбарии Чен Хэй, президенти Институти илмиву муҳандисӣ ва таҳқиқотии шаҳри Пекин ба ҳузур пазируфт. роҳбарияти вилоят нахуст меҳмононро ба вилоят хайрмақдам гуфта, аз таҳкими робитаҳои дӯстонаи миёни ду кишвари дӯст Тоҷикистону Чин изҳори хушнудӣ намуд. дар мулоқоти ҷонибҳо масъалаи бунёдии роҳи оҳани Спитамин-Исти Равшан ва Спитамин-Истиқлол ба масофаи умумии 171 километр мавриди баррасӣ қарор дода шуд. изҳор гардид, ки бунёди роҳи оҳан дар хатсайрҳои зикршуда барои иқтисоди Тоҷикистон муҳим буда дар сурати бунёду мавриди истифода қарор гирифтан роҳи оҳан ба рушди иқтисод мусоидат хоҳад кард. тарафҳо ба мувофиқа расиданд, ки нахуст мутахассисону муҳандисон ва лоиҳакашон корҳои омӯзиширо гузаронанд ва сипас аз рӯи натиҷаҳои омӯзишу баррасиҳо барои бунёди роҳи оҳан тасмим гирифта хоҳад шуд. раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода бо директори генералии корпоратсияи хитои Чина Дейтинг дар Осиёи марказӣ Ван Хау мулоқот кард. иттилоъ дода шуд, ки корпоратсияи Чина Дейтинг соли 2002 таъсис ёфта яке аз бузургтарин таъминкунандагони нерӯи барқ дар Чин аст. ширкат дар кишварҳои гуногуни ҷаҳон аз ҷумла ҷумҳурии Ӯзбекистон истеҳсоли батареяҳои офтобиро ба роҳ монда энергияи сабз истеҳсол менамояд. ширкат нақша дорад, ки дар вилояти суғд низ нерӯгоҳи офтобиро ташкил карда то 500 мегаватт нерӯи барқ истеҳсол намояд. раиси вилоят омодагии худро барои ба роҳ мондани ҳамкорӣ дар соҳаи энергетика аз ҷумла истеҳсоли энергияи сабз изҳор дошт. мулоқоти ҷонибҳо бо баррасии нақшаи ҳамкорӣ ба анҷом расид. дар заминаи дастурҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва супоришҳои раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен барои бартараф намудани оқибатҳои селе, ки дирӯз ба роҳу киштзор, хонаҳои истиқоматӣ, хатҳои об дар ҷамоатҳои деҳотӣ Косатарож, Шинг, Лоиқширалӣ ва Вурӯ хизорот овард тадбирҳои амалӣ меандешад. ҳоло дар ҳамаи минтақаҳои аз сел ва обхезӣ зиёндида бо супориши раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода сидодҳо таъсис дода шуда барои бартараф намудани паёмади офати табиӣ техникаи механизмҳои зарурӣ сафарбар карда шуданд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.
дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бинои иловагии маркази клиникавии эндокринологии вилояти суғд бунёд ва ба истифода дода мешавад. раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода ба сохтмони бинои иловагӣ санги асос гузошта дар суҳбат бо кормандони соҳаи тиб изҳор дошт, ки бинои нав барои 120 кат бо тамоми шароит ба истифода дода хоҳад шуд. фароҳамсозии шароити мусоид барои табибон имкон медиҳад, ки қабулу ташхис ва табобати беморонро дар сатҳи баланд ба роҳ монда дар таъмини солимии ҷомеа пеш аз пеш саҳмгузорӣ намоянд. иншооти мазкур аз 6 ошона иборат хоҳад шуд. он бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд сохта шуда, роҳбарияти вилоят ба сохтмончиён ҷиҳати бо сифати баланд ба охир расондани корҳо тавсеҳа дод. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамоати деҳотӣ Фароб дида намуда, нахуст бо кору бори кишоварзон шинос шуд. соли равон хоҷагиҳои деҳқонию инфиродӣ ва кооперативҳои истеҳсолии тиҷоратӣ ба майдони беш аз 90 гектар картошка шиноиданд ва ҳоло парвариши он хуб ба роҳ монда шудааст. зимнан иқлими Фароб ба парвариши ин зироат мусоид аст ва деҳқонон аз он ҳосили хуб мегиранд. ба ҳамин хотир саҳмдорони кооперативи истеҳсолии тиҷоратии Ғелониён ба истеҳсоли тухмии картошка машғул ҳастанд. дар Фароб боғдорӣ ҳам рушд кардааст ва майдони он беш аз 140 гектарро ташкил медиҳад. аз ҷумла дар кооперативи истеҳсоли тиҷоратии Ғелониён дар қитъаи алоҳида беш аз 40 навъи дарахтони мева ва ангурро, ки аз дигар минтақаҳои мамлакат ва хориҷи кишвар оварданд, парвариш мекунанд ва аз он ҳосили хуб ҳам мегиранд. дар қисмати заминҳои лалмӣ, ки беш аз 1700 гектарро ташкил медиҳад, чун анъана кишоварзон гандуму ҷав, нахӯд ва юнучқаи лалмӣ парвариш менамоянд ва он манбаи хӯроки чорво низ аст. ҳоло кишоварзони деҳаи Фароб ба парвариши картошка, гандуму нахӯд ва дигар зироат нигоҳубини боғҳои мева ва ҷамъоварии хӯроки чорво, ки имсол хуб рӯидааст, машғуланд ва бо рӯёндани ҳосили фаровон ба беҳдошти сатҳи рӯзгорашон замина мегузоранд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни бозид аз ҷамоати деҳоти Фароб бо сокинони деҳа мулоқот анҷом дод. дар суҳбат таваҷҷӯҳи фаъолон ва сокинони деҳа ба муҳтавои қонунҳо дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар таҳрири нав қабул шуданд, муҷозоте, ки барои нақзи ин қонунҳо муқаррар шудааст, иштироки фаъолона дар ободу зебо ва тозаю озода намудани деҳа, истифодаи босамари ҳар қитъа замин, бунёди иншооте, ки ба муносибати 35-мин солгарди истиқлоли давлатии кишвар пешбинӣ шуданд, ба таҳсил ба коллеҷу донишгоҳҳо ҷалб намудани духтарон, пешгирӣ аз гароиши ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз ҷалб карда шуд. зимни мулоқот ба саволу дархост ва пешниҳодҳои сокинони деҳа посух дода, масъулон барои баррасӣ ва ҳалли қонунии онҳо муваззаф карда шуданд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Фароб бо афсарону сарбозони дидбонгоҳи сарҳадӣ, ки инҷо воқеъ аст, мулоқот кард. дар суҳбат ба онҳо сиёсати сулҳҷӯёнаи ҳукумати кишвар шарҳ дода, даъват карда шуд, ки барои ҳифзи марзу буми ватан содиқона хизмат карда, оинномаҳои ҳарбиро қатъиян риоя намоянд. ба сарҳадбонон дар дидбонгоҳ барои хидмати шоиста ҳамаи шароити зарурӣ муҳайё карда, аз ҷумла ба миқдори зарурӣ маводи хӯрока низ захира шудааст. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.
дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. боздид аз мавзеъҳои аз сел зиёндидаи ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ, обёрии беш аз 200 гектар замин, мулоқот бо фаъолони ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ. иттиҳоди аврупо барои ҷудо намудани қарзҳои бебозгашт ва имтиёзнок омодаи ҳамкорӣ бо ҷониби тоҷикистон мебошад. Ин матлаб зимни баргузории ҷаласаи 11-уми Кумитаи ҳамкорӣ байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо баён шуд. зимни баргузории ҷаласа доир ба масъалаи ҷалби бештари маблағҳои грантию қарзҳои имтиёзноки Иттиҳоди Аврупо ба соҳаҳои афзалиятноки иқтисодӣ миллӣ, таҳкими ҳамкорӣ дар самтҳои тиҷорату иқтисод, саноату сармоягузорӣ, тандурустӣ, маориф, энергетика, рушди деҳот, дастгирии буҷет, амнияти сарҳадӣ, иқтисоди сабз, рақамикунонӣ, таъсиси технопаркҳо ва технологияҳои рақамӣ, иштирок дар маблағгузории сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун, ҳамкорӣ оид ба масъалаҳои минтақавӣ, ҳамчунин мусоидат ба тиҷорат ва татбиқи системаи тиҷорати электронӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҳамчунин намояндаи Тоҷикистон аз ҷониби Иттиҳоди Аврупо дархост ба амал овард, ки ба соҳаҳои афзалиятноки Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла энергияи сабз, ба хусус сохтмони нерӯгоҳҳои барқи обӣ, саноат, кишоварзӣ, нақлиёт ва логистика, рақамикунонӣ ва таҳкими сарҳадот маблағгузориро зиёд намояд. инчунин вобаста ба манфиатҳои бузурги иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва экологии нерӯгоҳи барқии обии Роғун барои рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон ва минтақа маълумоти муфассал пешниҳод шуда аз Иттиҳоди Аврупо даъват карда шуд, ки барои сохтмони ин иншооти бузург маблағ ҷудо намояд. ҷонибҳо омодагии худро ҷиҳати густариши ҳамкориҳои мутақобилан судманд ва татбиқи масъалаҳои номбаршуда изҳор намуданд. Хабар медиҳад Амид Ховар. хонандагони тоҷик дар 4-умин Олимпиадаи байналмилалии STEM, ки аз 10 то санаи 16 июл дар шаҳри Гаагаи Шоҳигарии Нидерланд баргузор гардид, соҳиби 5 ҷойи сеюм, яъне 3 ҷой аз фанни математика ва 2 ҷой аз фанни табиатшиносӣ гардиданд. Хабар медиҳад Амид Ховар. Олимпиада аз фаннҳои табиатшиносӣ, математика ва технологияи иттилоотӣ баргузор гардида, дар он дастаи мунтахаби Тоҷикистонро 8 нафар хонанда аз муассисаи таълимии хусусии Абдураҳмони Ҷомӣ муаррифӣ намуданд. бояд гуфт, ки дар даври ниҳоии ин олимпиада зиёд аз 700 нафар иштирокчӣ аз 30 давлати дунё байни ҳам рақобат карданд. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои бартараф намудани оқибати боришоти пуршиддат ва селҳои моҳи июл тадбирҳои амалӣ меандешад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ аз сои селиравӣ мазор, ки бар асари сел аз сангу шахал пур шудааст, заминҳои кишт ва боғҳои ду тарафи он, ки зери лою гил монданд, дида намуда, бо сокинони деҳаи ғӯсари ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ ва боғчаи ҷамоати деҳоти Шинг суҳбат намуда, аз деҳаҳои мазор ва баҳор, ки аз сел зиён диданд, боздид кард. дар суҳбат бо сокинон таъкид шуд, ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр барои бартараф намудани оқибати офати табиӣ, тоза намудани сойҳои селирав тадбирҳои амалӣ меандешад. бо супориши пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, инчунин бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, дастгирии соҳибкорон ва сокинони деҳаи ғӯсари ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ, кашидани хатти оби полезӣ аз мавзеи Дупула то канори деҳа идома дорад. зимни боздиди раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода гуфта шуд, ки дар пойгоҳи обкашии Дупула бо ин мақсад насоси замонавӣ насб шуда, ҳоло қубурҳо насб карда мешаванд. бо анҷоми ин корҳо ҳолати беш аз 200 гектар заминҳои кишт ва боғу тогзори хоҷагиҳои деҳқонии канори деҳа, ки ба сабаби норасои об амалан аз гардиши кишоварзӣ берун шуданд, бо оби полезӣ таъмин карда мешавад. зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо фаъолон ва сокинони ин ҷамоат мулоқот намуд.
зимни шунидани гузориши раиси ҷамоати деҳот дар бораи вазъи корҳо гуфта шуд ки мақомоти маҳаллӣ ба ташаббусҳои сокинон ва соҳибкорон ҷиҳати мумфарш намудани роҳи деҳаи варзиканда, идомаи сохтмони кӯдакистон дар деҳаи навобод ва дигар ободкориҳо баҳои баланд медиҳад. Инчунин таъкид шуд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дар ҳамкорӣ бо фаъолон барои бартараф намудани оқибати сел ки ба деҳаи Мазор, хатти оби нӯшокӣ деҳаи Баҳор, заминҳои кишт ва боғҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ хисорот ворид кардааст, барқарор намудани манзилҳои истиқоматии зиёндида ва роҳҳои ҳудуди ин деҳаҳо, тоза намудани соҳаи селиравии Мазор тадбирҳои амалӣ меандешад. дар мулоқот ба саволу дархости иштирокчиён посух гуфта, ҳамчунин таваҷҷӯҳи онҳо ба риояи муқаррароти қонунҳо дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, иштироки фаъолона дар ободу зебо ва тозаю озода намудани маҳаллии зист, истифодаи босамари ҳар қитъа замин, бунёди иншооте ки ба муносибати 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шуданд, пешгирӣ аз гароиши ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз ҷалб карда шуд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.